ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони иззатманд, мухлисои канали Секретҳои Устогии бародари азиз, башни кардагием ба чӯҳои кругляк, чӯҳое ки мақсад нами чӯҳои дарахт солҳои пеша қоқ шудагӣ башни кардагием бародари азиз. дар ҳамин баня сантехникӣ кардагием, як термикса, як стиралка, як душавой. мақсад ки давоми навора тамошо кунем, ҳам башниро кардагием, нигоҳ кунем ки чӣ хел омадагиа ва кадоме ки мехоҳам хел башни куна ё корҳои сантехникӣ дора, номрҳои WhatsApp ҳастаи давоми наворда, дар ҳамон WhatsApp муроҷиат кунем. боқи давоми навора тамошо кунем, подписатсияро фаромӯш накунед дӯстони азиз. инҷа башни мешавад, чӯҳои маҳаллӣ қатъӣ иҷараам дорам, ҳай нигоҳ чӯҳои маҳаллӣ башни чӯҳи аз надаранда нишонатам. инҷа ҷои термикс мешавад, душавой мешавад, ҷои стиралка мешавад. мақсад ки на шикатурка агия тамом. башни дар болои шифр мешавад. болои шифр дар мешавад. аз ин нишон метем ки чӣ намеёбад. чӯҳои кругляк истойкош мешавад, наҷада мешавад. башни омода боз ин австо тамом кунем, краскаш мекунем. буландиш чанд буде ашфу? ду чанд шуда? ду чанд, вали точно ченч накард. ина бушка, ина бушка. бушка боз бестаги намебинем. то бурусака кругляга хон. бурусака кругляга қатъӣ кардагия. ду чил зиёд ая? ҳам ду шаст ҳаст ая булоям шифр. як краскаш мекунем ози. бушкаро тайёр мекунем, мебурурем, ҷобаҷо мекунем. вехои ура сетка қимбези хати растовор хати мезанем ки на кафа об рафкат накуна, ҳама шод ки айболош смазид мекунем. мешава башни. чхелай болош чхелай братан. ятонара 100% мевардора гарантиш хати. боз моира барои 500 литра кардагем. як тонара 100% мевардора. мақсад ки нами чӯбҳое ки маҳаллие ки айхонаҳои пешина буд ҳамо қатъӣ кардагем. ҳами профил қатъӣ мегем. ман ҳами диси навор пафтам. ба профил мо сварка кар наметонем, ба ҳам хотир ба ин мекунем. якм диемаш ки 100% гарантия инами 40 сол зиёд мебарад ва камиш гарантиш қатъӣ. давомш тамошо кунем, бо бушкара буровардем нишон. бас тестемаш. ина тамом ҳол не ҳозир падключатиш мекунем. ҳама термикс пермикс ҳамаш қоидавӣ тайёр шудагия. торш да партофтем бастемш. ина башни тамом шудагия. чӣ хеле ки бо гав задагиан. устуфаз бугӯ чӣ хел омадагия? тона мевардора 100% гарантиш хати нами круглякое ку ранг дубан мехна медуря бовар кунед накунед. на ҳама мехо каҷалаш як симех каҷала кем ки баъд ҳамин қадарш ки дубови шудагия. хайами рекош дубови нештай айнамон дурун даро кандаги бушкаи 500 литра ҳай саюзая ранги вош дуб нест, не ки соз ба ҳар ҳол ҳам тахтаи озирада соза. ин ҳамира короче ба як тона да омода кардагем. ҳозир 500 литраш мондагем. хулоси гап ина турбаи 32 барои пир карданаш
اونها شایی پرشید میپره میفهمی نیش هم توربای 32 های اینا جوی شفرو را شکوف کردیم کارمون نبود کردیم نه مزید کردگیم سیتکای چی موندگیم قنبزی قطعی که نکفا خلاصی گب که نه باش نی از درون میریم نا کشته نخی میریم من درون نشون تو بودم این استرمنتور را جمع گیر کشیستیم خوزی خطو خوسته باشه воздух термикса мебурорем баъд мерем на термикси 50 литра кулчатиш кардагиам ина наваки ёмай неми лави сирхда биё баъд воздухша мебурорем ина как всегда турба ҳама беш лам ҷои чи стиралка нигоҳ кунем турбаи 32 тои намҷара омадагиай айҷаи насрат за 15 шидагиай переход 32 ба 15 баъд хайна ин турба задагиай ҷа парда мешава ина семистителаш ина семистителаш ҳозир оги ҷош кулчатка бош ина 500 литра оли воздухи вобурвардаги ина омаданаш ҳозир тора нишонтием тора усканем нигоҳ ку чода мепара 500 литра аз беирам скоша созамон не ҳамашда об шида ина байнда қариб мереза ана да мезанмаш нигаҳ даи девол мезада нигаҳ кадиде 500 литра ина да майдакон дагим дау девол брезгашкара ина бо дигашта мемонем ку мешава ина дигаш нав ина иҷа мепара дига чиз мехӯра ҳам метра биё пами амира чен кунем ами бания чанда мақсад ки ами зур бошад ам қача ченка аввал қача ченка не дуруна ченка потолокш танака ҳай баландиш ина баландиш то пола 193 ана барша ченка серано чанбачан дафта савол мекунанд бароям қа як чили рона хайнам хели иналкаи воздух шабурвардаги нестам ои гармш по-любому кор намекуна ина тамоми барои ки воздухша набурвардам оли инаи башни навбати мо буд ина баняш аз торша нишон додам торша яварига ина рости даттори худаш боқӣ на номро барои башни закас боша номрода муроҷиат бикунед ва наврӯро паҳн бикунед зиндаву саломат бошед савол бошад фақат комментарияда барои савол илтимос занг назанед хоҳишмандем барои савол занг назанед